Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Рӯзу рӯзгоратон ба хайру шодӣ бошад. Иншоалло ки ҳама каса хуб ҳастен. Хушомаден ҳама каса ба канали ман. Обуначиҳои наве ки ба канали ман подписатсия кардистен, шуморо хушомаден, дӯстони азиз. Иҷода буша ба хоҳиши як хоҳаракмон ки чанд бор комментария нависта ки апаҷон плимен кунед. Ина хоҳарҷон ду намуди плимен кардагиюм. Марҳамат, тамошо кунед. Аввал зербаки плимена тайёр мекунем. Маҳсулот барои зербакш боша барои шӯрбучаш: гӯшт, пиёз, сабзӣ, картошка, помидор, болгарский дар кӯрай. Аввал маҳсулотҳоро пӯст карда, хушрӯ карда мешӯему. Баъд ба ҳамин тарз реза мекунем. Апаҷону хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, раҳмати калон барои ин қадар дастгиритон, барои суханҳои хубтон, барои ҳаррӯза дуои медодагитон. Ҳазор раҳмати калон. Ай ҳамаи шумо миннатдорум, дӯстони меҳрубони ман. Ман хурсанд ҳастам ки комментариҳои беҳтарин менависед, дар видеои ман лайк мемонед, канали маро дастгирӣ мекунед. Шукронаи худо. Не ки ай чӣ сабаб боша просмотрҳо камтар сӯст шудагиай, лайкҳоям нест шидестай. Ҳамин нигоҳ мекунам, лайкҳои ҳар як навори мемондагим 50-60 кам мешавада. Ай чӣ сабаб боша намедонам. Иҷода чӣ хеле ки мебинен, дар дег як черпак рӯған андохтагиюм. Барои духтаракҳои навомӯз, хоҳарҷоно, инам хеле рецептҳои ман кати кунен. Иншоалло ягон рецепти ман нотоғрӣ нестай. Ман дар ҳама влогом гап мезанам. Барои зволаи плимен бошад: об дар кӯрай, як қошуқча намак дар кӯрай, як дона тухм дар кӯраю орд дар кӯрай. Иҷода ман якта звола гирифтагиюм. Барои ҳамин як дона тухм дар кӯраю як қошуқча намак дар кӯрай. Хоҳарҷоное ки нав омӯзен, мақсад нав хӯрокпазия ёд мегирен, инами ҳама вақт хӯрок пухтанда беғарзи ош дар ҳамаи хӯрокотон як черпак рӯған андозен. Хушрӯ мебияд, на се рӯған мебияд, на кам рӯған мақсад мебияд. Баъд вақти пухтан ҳам хелчаҷони мо ёд додагианд ки бояд зербаки ҳамин хӯрока сирх кунем. Барои хӯрок ҳам ба мазза мебишад, ҳам сирхаки хушрӯ мебиёяд. Хай духтаракҳое ки нав мақсад ба шавҳар баромаданиянд ва ё бояд ҳатман хӯрокпазия ёд гиранд, пухтупаза ёд гиранд, дар ҳамин канали ман шукронаи худо ҳама чиз тариқи ҳамин рецептҳои беҳтарин фаҳмондагиюм. Духтаро ёд гирен. Ина иҷода боша рӯғани ман хай таспидак. Аввал гӯшта андохтагиюм. Баъди гӯшта камтар бирён кардан, баъд помидорро меандозем, мезирбонем. Ай чӣ сабаб баъди гӯшт ман помидорро андохтам? Помидор дертар ки мепазад, барои ҳамун помидорро андохтагиюм. Баъд пиёзро андохтагиюм. Хай гоҳ вақт ихел мекунам, гоҳ вақт аввал пиёзро меандозам, баъд помидорро мезирбонам. Ҳамхелай вақте ки пиёзро андохтам, вақте ки помидор намеандозам, агар томат андозам, пиёзро меандозам, баъд болош томат меандозам. Иҷода боша хай помидор дертар ки мепазад, баъди гӯшт аввал помидор андохтагиюм. Баъд пиёзро меандозем, мезирбонем. Свети пиёз зард кишида баъди зирбондан, баъд сабзӣ, болгарский, картошкаро меандозем, мезирбонем. Зирбака сирхаки хушрӯ мекунем. Барои чӣ сирха кардан дар кӯра? Ҳам хӯроки мо болаззат мебияд, ҳам ширадорак мебияда. Вақте ки хӯрок ширадор бошад, чӣ хел бамаззае. Иҷода боша фарш тайёр кардагӣ будам. Барои ҳамун дуруни плименмон фақат фарш дар кӯраю пиёз дар кӯрай. Баъд приправа, намак, зира дар кӯрай, мурч дар кӯрай. Ҳаминҷа хай нишон додагиюм, тамошо кунед. Ина иҷода боша подписчикои азизи ман, ин плименкунакай ай арӯси очаҷон майда. Арӯси очаҷон майна бовар накунед, бинем иҷода нависдагия ина. СССР нависондагия. Прогресс. Ина ценаш 1 рубл будай. Ҳамаш дар инҷа нависдагия. Неки ҳам хел вазбинай, ки бовар кунед, хушрӯя неки. Ҳозиро ҳастай, дар бозор ҳастай, як рӯз дидум, сабукакан. Ина ки ҳам хел вазбинай ки
ина чӣ хеле ки мебинед зирбака сирх кардум, об андохтагиюм. Баъди об андохтам, як қушуқ намак меандозуму баъд як дона лавлои рист меандозум. Барои пелмен ман фақат як дона лавлои рист меандозумда маззаша бо бамазза мекунам. дӯстони азиз, иҷода бошад дар бораи забони англисӣ камтар маълумотиям. Репетитор забони англисӣ ба кӯдакон ёрӣ медиҳад, ки забони англисиро содда, шавқовар ва бо натиҷа омӯзанд. Дарсҳояшон бошад оддӣ карда мефаҳмонанд. Кӯдакон бошанд аз синни 6 сола то синфи 7-8 ёд метиҳад. Фарзандҳои шумо аз дарси аввал англисӣ гап заданро ёд мегиранд. Бо 3 калима 3000 ҷумла месозанд. Ҳозир бошад давраи тараққиёт шудагӣ. Ба кадом давлате равем, ба забони англисӣ гап мезанам. Ё ба кадом донишгоҳ равем ҳам забони англисиро надонем, азоб мекашем, мушкил айда. Барои модароне ки мақсад фарзандои хурд дар хона доранд, ё ки дар ғарибӣ, ё ки дар Тоҷикистони худмон, намеша ки фарзандои калонишон нагиранд, мақсад ҳар рӯз дарс бурда биёранд барои забони англисия ёд гирифтан. Барои ҳамин ҳозир ҳамаи чӣ технология пешрафтагӣ. Тариқи онлайн, тариқи офлайн мефаҳмонанд. Омӯзиши грамматика бо тарзи осон, баланд бардоштани захираи луғат омӯзонда нақл карда мешавад. Ҳамин мо модарҳо барои фарзандҳомон бошад, ҳамаи кӯшиша мекунем, ки як чиз ёд гиранд, як чиз барои худшон ояндашонда омӯзанд. И пулу моли дунё ҳама чӣ мебиёяд бо мерава. Аз савода ки бошад, дар вақте ки дар калла савод ки дуромад, ҳеҷ кас саводи кӯдакҳои шуморо мақсад гирифта наметавонад. Ҳозир ҳамин дар 53 давлат фақат ҳамин забони англисӣ кати гап мезананда. Инаи хоҳаракмон боша дарс метиҳад 90 минут дар як ҳафта 3 маротиба дарс метиҳад. И ба хеш нағзае ки курс обши мақсад дарс наметиҳад. Ҳар як талабаша якта отдельно дарс метиҳад. Хеле нағзда кӯдак тез ёд мегирад. И хоҳаракмон бошад дипломи российскӣ дора, таҷрибаи турсиягӣ дора, мақсад Турсияда таҷриба гузарондагиам. Шахсоне ки мақсад фарзандҳои худро ё ки барои худтон омӯхтан бошад, дар болои ҳамин экран номерошон мондагиам, ватсапшонда марҳамат кунед нависен. Ояндаи фарзандҳои худро дурахшон созен. Ояндаи фарзандҳо дар дасти худи мо аст. Дӯстони азизи ман, марҳамат кунед. Ин айҷа бошад, чӣ хеле ки мебинед, ҳамун зволае ки гирифта будум, ин айҷада хушрӯ када хай тунук мекунем. Баъди тунук кадан бошад, ду намуд тайёр кардагиам. Як намудша бошад пелменкунак кати тайёр кардагиам, дуюм намудша бошад даст кати печондагиам. Ина марҳамат, ишам тамошо кунед. Ин айҷада бошад тунук кардум, хай бинед. Не ки тунук ки баъдам кадан дар кор неседа, пелмену мақсад надара. Вақте ки ҳамо дар пелменкунак тайёр мекунем, вақти гӯш монданда, агар тунук ки бад боша меҷиқӣ, пелмену медара. Барои ҳамин на ғавс кадан дар кор зуола монад, на тунук кадан дар кор. Ина мехоем мегирем дар болои оҳани ҳамо пелменкунак мемонем шаю, ҳамо фарши тайёр кардагимона мегирем, дар ҳама чиқракош мемонем. Баъди монда шудан айболош хамира бо болошда мепӯшонему. Баъд самбуса тунуккунак кати каталка кати болошда 5-6 бор мерем мебиёем. Мақсад тез болоша меҷиқем, ки ҳамааш хушрӯ када аз якдигар ҷудо шавад. Иҷода бовар кунед, ҳамхе Тоҷикистон гарм мешидагӣ буд ҳамин 2 рӯз пеш, ки нафас кашида намешуд. Бовар мекунед? Кухни ба чӣ хеле вақте ки газ мемонӣ, плита мемонӣ, чӣ қадar гарм мешавад. Иҷа ба хай звола ман омадум дар дураи хона, дар хона иҷа хай салқӣ накай. Дар хона тунук кардуму пелменуя дар инҷа тайёр кардагиам. Ба бурдуму дар дег дар кухни андохтум. Не ки беҳад Тоҷикистон то ба кадам худаҷон ҳамхе гарм шудагия, ки одамизод на тоқати гармӣ дораю, на тоқати хунукӣ. Не ки тобистонош хеле гарм шудагия Тоҷикистона уже. Ина бинед духтаро, ба як намуди рецепт як гала пелмен тайёр мешавад. Духтарое ки мақсад шумо надорем, ай ҳамин пелмен тайёркунак гирен, нағзайда дар як бор ҳамин тунук кардани хамир як гала пелмен тайёр мешавад. Ҳам кори шумоя осон мекунад духтаро. Пелменкунак беҳтарин аст.
ин аҷа боша хамире ки зиётӣ кардагия ними ҳами зиётӣ мекунаку. Ними ҳами зиётиша ман мегирам бо дигар намуд пилмен мепечунам. Ман 5-6 намуд пилмен мекунам. Иҷада хай 2 намудша барои шумо нишон додагиам. Мақсад хамир эсриф нашаваду иншам бо пилмен печондагиам. Ин апаҷону хоҳарҷонои ман пилменои ман кардагӣ хай печондум, тайёр шуд. Я бинӣ ҳама акш яхела. Ишам яхела омад, иёшам яхела омаданд. И даблои тахтача печондагӣ ба даст печондагӣ мабоша. Дар морозилник мондагиам насиб карда боша як рӯз тайёр мекунам. Ҳамхе зирбагдор мекунам. Камакак зирбаг мекунаму пилменои дар об меҷӯшонам, дар болош мерезам. Бо баҳри шумо навор мекунам. Бинен ягон намуд пилмени ман мақсад на медара, на ҳӯй мешавад. Ай ҳами ритсеп кунед, иншоаллоҳ пушаймон намешавед. Ҳамин кӯшишҳои ман барои шумояе ки як чиз ёд гирем. Мада раҳмат гӯед, комментарҳои беҳтарин нависед, видеои маро лайк монед, мақсад дастгирӣ кунем. Бо ман видеоҳои нав ба нав, ритсепҳои нав, хӯрокҳои нав мақсад барои шумо пешкаш мекунам. Иҷада боша апаҷону хоҳарҷонои ман дар як навору нишон додагӣ будам ку занҷабил шинонда будаму помидор шинонда будам, болгарский амхаличо шинондагӣ будам. Ина хай ҳосилакушона хай гирифта чинда хурдестем. Занҷабил, бодиринг, помидором ҳам хай сирхшуда. Ина иҷада боша райҳон дорум. Дар ҳамин агаротам ҳамаи чӣ дорум. Бовар кунед ки ҳамхе зардолу дорум. 8 дона зардолу ҳамхе бастагие ки тай по рӯи по кадом мебоша бе садақа шава, хайр шава гуфта кадом мебоша пеш омада хушомад мегӯм гирифта бурдан гире. Олуча дорум дар ҳамин агаротам, ҳамин ҳавлим дар ҳама намуди дарахта дорум. Бодом дорум. Беғарзи писта ҳама намуд мева ҳастайда. Меваҳои беҳтарине. Ина хай дӯстони азизам пилменои ман кардагӣ тайёр шуданд. Дар болош хай зелен мекунам. Яке хӯроки баъмазаеда. Ҳам мақсад табақ дар кашидагиам, ҳам коса. Обдора ки буд, ҳам коса дар кашидам, ҳам табақ дар. Ҳамин одамизод ба меҳнат пеш мера. Мегӯянд ки меҳнат худи як шарафай. Ака дигарои намедонам, бовар кунед худам меҳнат мекунам, ҳосилакша мегирам, мечинам. Дар назарам ҳамхе бамаза метова ки бовар кунед. Хайр амхеле дӯстони азиз, навора ба анҷом мерасонам. Худо нигаҳбонтон.